хоҷагии деҳқонӣ баракати рошор 3 сол қабл таъсис дода шуда нахуст дар ихтиёри худ 20 гектар замин дошт. марҳила ба марҳила аз ҳисоби дашти бекорхобидаи рошор масоҳати заминҳо васеъ гардида ба 62 гектар расонда шуда, васеъкунии онҳо идома дорад. 67 нафар аъзоёни хоҷагии деҳқонӣ соли равон ҳосили дилхоҳ гирифтанд. қисмати зиёди ҳосили рӯёнда гандуми баҳорӣ буда 27 тонаро ташкил медиҳад. аз рӯи мувофиқаи байни аъзоён қарор дода шуд ки 405 тонаро барои тухмӣ ҷудо намоянд. ба мақсади амалӣ намудани ин ният як гурӯҳи бонувон тозакунии тухмии гандуми навъи сафедакро ки аз қадим мулаён коридани он дар водии Бартанг роиҷ буд сари вақт анҷом доданд. бештари корҳои муҳим аз тарафи аъзоёни хоҷагии деҳқонии баракати рошор дастаҷамона анҷом дода мешаванд. арз медорад як нафар аз аъзоёни хоҷагӣ Гулхотун Шогуниева. барои оне ки сари вақт тозакунии тухмиро анҷом диҳем, мо як гурӯҳ қарор додем ки бо навбат ин корро пеш барем. тозакунии тухмӣ заҳмати зиёдро талаб менамояд. лозим меояд ки донаҳои алафҳои бегона ва дигар зироатҳои ғалладонагиро аз тухмии гандум тоза намоем. фикр мекунам ки дар рӯзҳои наздик ҳамаи корҳои хоҷагидорӣ ба охир мерасанд. одатан тухмиро дар фасли баҳор тоза менамоянд. мо бошем ба чунин қарор омадем ки дар фасли тирамоҳ ин корро анҷом дода тухмиро ба анбор супорем. барои захира намудани тухмии зироатҳои ғалладонагӣ ба ихтиёри хоҷагии деҳқонии баракати рошор контейнерҳо аз тарафи шарикони рушд дастрас гардиданд. ҳар як аъзои хоҷагии деҳқонӣ муваззаф гашт ки 10% аз ҳосили рӯёндаашро ба анбор супорад. арз медорад сарвари хоҷагии деҳқонии баракати рошор Зариншоҳ Хуҷаназаров. ما قرار دادیم که برای براه ماندن تخم پروری در شرایط بادی برتنگ هر یک اعضای خواجگی 10% از حاصل رویانده‌اش را به انبار می سپارد. سال آینده آن را همچون تخمی استفاده می بریم. بدون این به آن عائله‌های که احتیاجمندند از حساب این ذخیره یاردم مادی می رسانیم. آنهایی که در آینده اعضای خواجگی می گردند نیز حقوق دارند از ذخیره تخمی ما استفاده برند. аз рӯи иттилои сарвари хоҷагии деҳқонии баракати рошор, дашти рошор дорои зиёда аз 700 гектар замини киштбоб буда, аз худкунии 300 гектари он ба нақша гирифта шуда марҳила ба марҳила идома меёбад. дар баробари тухмии гандум аз ҳисоби хоҷагиҳои алоҳида 700 килограмм тухмии картошка захира гардидааст ки соли оянда истифода мегардад.